яке аз муҳимтарин талаботи сохтмон самаранок будани он маҳсуб меравад. ҳарчанд молу масолиҳаи истифодашаванда, механизму мошинҳои борбардор, қувваи корӣ арзиши камтар дошта бошад, барои шахсони ба фаъолияти шаҳрсозӣ сару кор дошта ҳамон қадар муносибу мувофиқ мебошад. арзиши молу масолиҳаи сохтмонӣ, соати кории коргарон, механизму мошинҳои истифодашаванда, қимати 1 метри мураббаи хонаҳои истиқоматӣ ва дигар ҷузъиёти асосӣ дар барномаи меъмор пайгирӣ шудааст. дар асоси мониторинги гузарондани корхонаи воҳиди давлатии маркази нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон ба ҳолати моҳи декабри соли 2021 арзиши миёнаи 1 метри мураббаи манзили истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоби миёна $599 ташкил додааст. тибқи мониторинги гузарондашуда арзиши 1 метри мураббаи манзили истиқоматӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе то ошёнаи ҳафтум $671, аз ошёнаи ҳафтум боло $569, дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе то ошёнаи ҳафтум $550, аз ошёнаи ҳафтум боло $467, дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе то ошёнаи ҳафтум $563, аз ошёнаи ҳафтум боло $442 ва дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ то ошёнаи ҳафтум $647 ва аз ошёнаи ҳафтум боло $551 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. масъулин муайян карданд, ки арзиши муайяншуда бо дар назардошти биноҳои тахрибшуда ва ҷудо кардани хонаҳои истиқоматӣ барои соҳибони онҳо, нархи масолиҳи сохтмонии истифодашаванда, соати кории коргарон ва механизму мошинҳои сохтмонӣ ва дигар хароҷот тааллуқ дорад. коршиносон сабаби гаронии манзилҳои истиқоматиро дар баланд будани нархи масолиҳи сохтмонӣ ва соати кории механизму мошинҳои истифодашаванда медонанд. арзиши аслии корҳои сохтмонию васлкунӣ ва сарфу харҷи пудратчиёнро дар асоси ҳуҷҷатгузории тендерӣ ва ё шартномавӣ дар сохтмони иншоот бо дар назардошти баланд шудани музди меҳнат дар сохтмон, пешравии илму техника, сарфу харҷи гузарондани чорабиниҳо оиди муҳити атроф дида мебарояд. танзими нархгузории музди меҳнат дар соҳаи сохтмон аз рӯи низоми айни замон амалкунанда ба танзим дароварда шудааст аз рӯи дараҷаи миёнаи коргарон. тибқи меъёрҳои мазкур барои иҷрои ин ё он намуди корҳои сохтмонӣ дараҷаи миёнаи коргар муқаррар карда шудааст. яъне ки фарз кардем барои иҷро намудани андоваи сементӣ дараҷаи миёнаи сеюм ёки 3.5 фарз кардем муқаррар карда шудааст. барои ҳар як дараҷаи миёнаи коргарон ки шурӯъ мешавад аз дараҷаи якум то дараҷаи шашум музди меҳнати ҳар соата муайян карда шудааст. яъне ки айни замон дар соҳаи сохтмон дараҷаи миёна ин дараҷаи чорум ба ҳисоб меравад. як соати кории дараҷаи миёнаи чорум коргар ба андозаи 11.74 сомонӣ муқаррар карда шудааст. тартиби қабули музди меҳнат чиқаде ки мо қайд кардем, яъне ки ин андоза сараввал аз ҷониби корхона муайян карда шуда барои қабул, барои баррасӣ ва қабул ба комиссияи байниидоравӣ пешниҳод карда шудааст. комиссияи байниидоравӣ ба нархгузорӣ аз ҷониби комиссия андозаи музди меҳнат вобаста ба дараҷаи миёнаи коргарон мавриди баррасии муҳокима қарор дода мешавад. барои қабул қарори дахлдор қабул карда мешаванд. дараҷаи миёнаи коргарон айни замон дараҷаи 4 дар соҳаи сохтмон ба ҳисоб меравад, ки он андозаи он ба 11.74 сомонӣ баробар мебошад. айни замон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ду усули муайян намудани арзиш харҷномавии сохтмон амалӣ мекунанд, яъне усули захиравии нархҳои ҷорӣ ва усули базавии индексӣ мебошанд. барои гузарондан аз нархҳои базавӣ ба нархҳои ҷорӣ индексҳои тағйирёбии арзиш истифода бурда мешавад, ки индексҳои мазкур
ҳар 3 моҳ аз ҷониби мутахассисони шуъба барои зиёда аз 80 нумгоҳ корро таҳия карда шуда барои корбарӣ пешниҳод мегарданд. дар замони имрӯз қонеъ намудани субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ оид ба масъалаҳои нархгузорӣ дар соҳаи меъморӣ ва сохтмон вазифаи ниҳодҳои дахлдор мебошад. то кадом андоза муайян кардани арзиши моду масолиҳаи сохтмонӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон барои мардум, умуман барои онҳое ки ба фаъолияти шаҳрсозӣ машғуланд, зарур аст? корхонаи воҳиди давлатии маркази нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон таҳти тобиати идоравии кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки вазифаи муассисиро анҷом медиҳад қарор дошта, мақсади асосии корхона қонеъ намудани талаботи субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ оид ба масъалаҳои нархгузорӣ ба ҳисоб меравад. корхона ҷиҳати иҷрои вазифаҳои зерин масъул мебошад, аз ҷумла мусоидат намудан ба масъалаҳои нархгузорӣ ки ҷавобгӯи талаботи муосири бозоргонӣ мебошанд. инчунин дигар вазифаҳое ки корхона ба анҷом мерасонад, ин таҳлили захираҳои дар сохтмон истифодашаванда, яъне ки арзиши масъулияҳои сохтмонӣ, арзиши соати кории коргарон сохтмончиён, арзиши истифодабарии масъулияҳои сохтмонӣ мунтазам ин нишондодҳо аз ҷониби корхона мавриди баррасӣ ва коркард қарор дода шуда барои истифодабарӣ ба субъектони фаъолияти шаҳрсозӣ пешниҳод карда мешаванд. дар соҳаи сохтмон имрӯз зиёда аз 2000 намуди механизму мошинҳои сохтмонӣ амал мекунанд. муайян кардани харҷномаи вақти кории мошинҳои истифодашаванда ҳам барои фармоишкар ва ҳам барои пудратчӣ басо лозим аст. механизму мошинҳо барои осон ва дар як муддати муайян иҷро кардани корҳо пешбинӣ мешаванд. масалан, арзиши соати кории крани маноравӣ ба иқтидори борбардории он вобастагӣ дорад. кранҳое ки иқтидори борбардорияшон 6.3 тонна мебошад, арзиши яксоатаи корияшон ба 127 сомонӣ муайян шудааст ки аз ин 13.152 сомониашро ҳаққи кории ронанда ташкил медиҳад. соати кории крани маноравии иқтидораш 25 тонна 211 сомонӣ нархгузорӣ шудааст. айни замон он номгӯи мошини механизмое ки дар корҳои сохтмонӣ васеъ истифода бурда мешаванд, ин экскаваторҳо мебошанд, булдозерҳо мебошанд, кранҳои маноравӣ, яъне ки башини кран мегӯям ба ислоҳи забонрӯсӣ, ҳаминҳо васеъ истифода бурда мешаванд. арзиши соати кории мошини механизмҳоро асосан якум нишон дод, ин арзиши истеҳлокӣ, яъне ки амортизатсиони отчисление мегӯем. барои ҳар як намуди воситаи мошини механизмҳо дар асоси санадҳои меъёрии соҳаи сохтмон меъёри фоизи истеҳлокӣ пешбинӣ карда шудааст. яъне ки дар як сол фоизи меъёрии истеҳлокӣ чанд фоизро ташкил медиҳад, барои ҳар як намуди мошини механизмҳо меъёри худро ташкил медиҳад. якум ҳисоби хароҷоти истеҳлокӣ дар бар мегирад. дигар хароҷоте ки дар арзиши соати кории мошини механизмҳо ба инобат гирифта мешавад, ин арзиши таъмири ҷории мошини механизмҳо. дигар хароҷотҳо ин музди меҳнати ронандае ки мошину механизмҳоро идора мекунанд. дигар хароҷотҳо ин арзиши қисматҳои тезхӯрдашавандаи мошину механизмҳо, он қисматҳое ки дар раванди истифода будани мошину механизмҳо тезтар хӯрда мешаванд, яъне ки хароҷоти онҳоро дар арзиши соати кории мошини механизмҳо низ дар бар гирифта шудааст. дигар хароҷотҳо ин хароҷотҳо барои ки хароҷоти асосӣ мебошад, ин хароҷотҳо барои сӯзишвории дизелӣ. баъзе мошини механизмҳо ҳастанд ки бо истифодаи сӯзишвории дизелӣ ҳаракат мекунанд, баъзе мошини механизмҳо бо истифодаи бензин, баъзе мошини механизмҳо ки дар сохтмон истифода бурда мешаванд аз ҳисоби қувваи барқ ҳаракат мекунанд, яъне ки хароҷотҳои мазкур низ дар арзиши истифодабарии мошини механизмҳо ба инобат гирифта шудаанд. хароҷотҳои раванҳои молиданӣ ва моҳияи гидравликӣ низ дар арзиши як соати кории мошини механизмҳо дар бар гирифта шудаанд. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид ба амалишавии сиёсати давлатӣ оид ба баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти сохтмонии ватанӣ дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ,
корхонаи воҳиди давлатии нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон нашри махсуси маводи иттилоотии феҳристи истеҳсолкунандагони маҳсулоти сохтмонии ватанӣ барориши рақами 1 ва рақами 2-ро таҳия намуд, ки дар нашри аввал рӯйхати 26 корхонаи истеҳсолкунандаи маҳсулоти сохтмонии ватанӣ бо дарҷи зиёда аз 400 номгӯи маҳсулот ва дар рӯйхати дуюм бошад рӯйхати 28 корхона бо дарҷи зиёда аз 700 номгӯи масолеҳи сохтмонӣ ҷойгир карда шуданд, ки онҳо барои истифода пешниҳод гардиданд. Предприятие «Самон Шифер» образовалось в 2019 году. дар доираи ҳамкориҳои судманди тоҷикистон ва қазоқистон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Самон Шифер» аз соли 2019 дар шаҳри Душанбе фаъолияти худро оғоз намудааст. иқтидори солонаи корхона ба 2 миллион адад шифер баробар аст. новобаста ба мушкилиҳои ҷойдошта корхона дар як сол наздики 700-800 ҳазор дона шифер истеҳсол менамояд. дар корхона бештар шиферҳои мавҷдор ва ҳамвор бо андозаи 1 метру 20 сантиметр ва 1 метру 80 сантиметр тавлид мегардад, ки дар тоҷикистон харидорон ва муштариёни зиёд дорад. имрӯзҳо дар корхона наздики 120 нафар дар 4 баст фаъолият менамоянд. коргарон бо либоси махсуси корӣ ва 3 вақт хӯроки гарм таъмин мебошанд. соли 2020 бо маблағи 450 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба корхона техникаву таҷҳизоти нав ворид карда шуд. чуноне ки шумо мушоҳида кардед, ҳамаи технологияи корхонаи мо иваз карда шуда ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошанд. мо ба истеҳсоли шиферҳои босифату замонавӣ диққати махсус медиҳем, то он барои муддатҳои дароз ба мардум хизмат расонад. На сегодняшний день после моратория завод работает легче, меньше проверок, больше внимания уделяем производству, больше уделяем внимания работникам, улучшаем социальные выплаты, социальные пособия, внедряем корпоративную этику. баррасии масъалаҳои нархгузорӣ ва меъёргузории харҷномавии сохтмони иншооти стратегии нерӯгоҳи барқи обии Роғун мадди назари доимии мутахассисони корхона қарор дошта, оиди иҷроиши онҳо сари вақт чораҳои зарурӣ андешида шуда истоданд, таъкид медоранд масъулин. соли 2021 зиёда аз 45 масъалаи ба сохтмони иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун тааллуқ дошта аз ҷониби мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии маркази нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои кумитаи меъморӣ ва сохтмон баррасӣ гардида хулосаҳои дахлдор ба ҷамъияти саҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ирсол карда шуданд. сараввал ҳаминро бояд қайд намуд, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 июни соли 2017 таҳти рақами 324 қоидаҳои нархгузории корҳои сохтмонӣ тасдиқ карда шудааст, ки масъалаҳои танзими нархгузориро ба танзим медорад. тибқи муқаррароти қоидаҳои нархгузорӣ санади меъёрии мазкур там муқаррар карда шудааст, ки ҳангоми муайян намудани арзиши сохтмони бино ва иншоотҳо ки бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ корхонаҳои давлатӣ ва маблағҳои ба онҳо баробар карда шуда маблағгузорӣ карда мешаванд, арзиши чунин иншоотҳо бояд ҳатман бо истифода аз меъёрҳои давлатӣ муайян карда шаванд. яке аз самти асосии фаъолияти корхона ин танзими меъёрӣ ва меъёргузории харҷномавӣ дар соҳаи сохтмон ба ҳисоб меравад. бояд зикр намуд, ки айни замон
дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ду усули муайян намудани арзиши сохтмон амал мекунад. Якум ин усули захиравӣ ва дуюм усули базавии индексӣ мебошад. ҳангоми муайян намудани арзиши сохтмон ки бо ҷалби маблағҳои бюҷетӣ ва ба онҳо баробар карда шуда маблағгузорӣ карда мешаванд, арзиши чунин иншоотҳо ҳатман бо истифодаи меъёрҳои давлатӣ муайян карда мешаванд. Айни замон дар низоми амалкунандаи нархгузории соҳаи сохтмон мавриди истифода қарор доранд ҳуҷҷатҳои меъёрӣ, меъёрҳои унсурии харҷномавӣ барои корҳои сохтмонӣ. Меъёрҳои унсурии харҷномавӣ барои корҳои сохтмонӣ иборат мебошанд аз 47 маҷмӯъаҳои вобаста ба намуди корҳо, яъне ки корҳои заминиро дар бар мегиранд, корҳои бетонӣ ва оҳони бетониро дар бар мегиранд, корҳои хишчинӣ, корҳои пардозгарӣ, корҳои рӯйпӯш намудани фаршҳо ва дигар корҳое ки дар соҳаи сохтмон васеъ истифода мешаванд, ин маҷмӯъаҳо дар бар мегиранд. Айни замон маҷмӯъаҳои мазкур ба тамоми субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ пешниҳод карда шудааст ва доираи истифодабарии онҳо маҳдудиятҳо ҷой надоранд. мониторинги нархҳо дар сохтмон дар ду сатҳ ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ гузаронида мешавад. мутахассисони корхона ҳар се моҳа мониторинги масъулияҳои сохтмониро дар бозорҳои марказии шаҳри Душанбе, Ҳисор, Хуҷанд, Бохтар мегузаронанд ва аз натиҷаи он бо ҳисоби миёна арзиши масъулияҳои сохтмониро муайян мекунанд. яъне ки ҳар як нуқтаҳое ки ба пешниҳоди масъулияҳои сохтмонӣ машғул мебошанд, арзиши онҳо муайян карда мешаванд. Инчунин ҳаминро низ бояд қайд намуд ки баъзе масъулияҳое мавҷуд мебошанд ки арзиши онҳо дар қиёс ба нархномаҳое ки аз ҷониби корхонаҳои истеҳсолкунанда пешниҳод карда мешаванд дар бозорҳо фарқият доранд. аз ҷумла хиштҳои сохтмонӣ мебошанд. Бо инобати ин мутахассисони корхона бо якчанд корхонаҳои истеҳсолкунандаи масъулияҳои сохтмонӣ аз ҷумла корхонаҳое ки ба истеҳсоли хиштҳои сохтмонӣ машғул мебошанд ҳамкориро ба роҳ монданд ва дар раванди муайян намудани арзиши масъулияҳои сохтмонӣ ё ин ки дар раванди гузарондани мониторинг арзиши чунин масъулияҳо аз рӯи пешниҳодоти корхонаҳои истеҳсолкунанда ба инобат гирифта мешаванд. яъне ки пешниҳоди корхонаҳои истеҳсолӣ назар бо пешниҳодҳои бозорҳо фарқияти зиёд доранд ба тарафи камшавӣ. инчунин хеле ки қайд кардем дигар баъзе масъулияҳое ки дар бозорҳо мавҷуд нестанд, нархномаи онҳо аз рӯи корхонаҳои истеҳсолкунанда ба инобат гирифта мешаванд ва дар маҷмӯъаи ҳар се моҳа ворид карда мешаванд. масъалаҳои маркетингӣ ҳангоми нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон хеле зарур шуморида мешавад. маркетологҳо вобаста ба ҳолати нархҳои бозори ҷумҳурӣ масолиҳи истеҳсолнамудаи корхонаҳои худӣ ва маҳсулоти воридшаванда мониторинги арзиши маҳсулотҳои сохтмониро дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, ташкилоту корхонаҳои сохтмонӣ оид ба сохтмони биноҳо, иморату иншоот, иҷрои корҳои омодасозии майдончаи сохтмон, корҳои заминӣ, сохтмони таҳкурсӣ ва таҳдеворҳо, сохтмони конструксияҳои асосӣ ва деворҳои иморату иншоот, сохтмони шабакаҳо, системаҳо ва таҷҳизоти муҳандисии берунӣ, сохтани шабакаҳои муҳандисии дохилӣ, корҳо оид ба ҳифзи конструксияҳо ва таҷҳизот, корҳои пардозгарӣ, васлкунии таҷҳизоти технологӣ, иҷрои вазифаҳои пудрачии кул, иҷрои вазифаи фармоишкар, инчунин корхонаҳои оид ба истеҳсоли масолиҳҳои сохтмонӣ ва маснуоти сохтмониро новобаста аз тобеияти идоравӣ ва шакли моликият амалӣ менамоянд. бахши маркетинг чунин вазифаҳоро бар зиммаи худ дорад. Якум таҳлили маркетингӣ, ташхису таҳлили масъалаи сохтмонӣ ва бинокорӣ, ташвиқу тарғиби корхонаи истеҳсолӣ. бояд қайд намоем ки соли 2021 бо мақсади баланд бардоштани рақобатҳои маҳсулоти ватанӣ дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз тарафи бахши маркетинги корхонаи воҳиди давлатии маркази нархгузорӣ дар соҳаи сохтмон
феҳристи истеҳсолкунандагони маҳсулоти сохтмони ватанӣ таҳия ва пешниҳод карда шуд. феҳрист маҷмӯи иттилооте мебошад барои фармоишгарон, пудрачиён, сохтмончиён ва дигар субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ тавсия дода мешавад. ҳоло ду нашри феҳристи истеҳсолкунандагони маҳсулоти сохтмонӣ қобили истифода қарор дорад. яъне дар нашри якуми феҳрист рӯйхати 26 ташкилот бо нишондоди 800 номгӯи маҳсулот ва дар феҳристи дуюм рӯйхати 27 ташкилот бо нишондоди 400 номгӯи маҳсулот омода карда шудааст ва бо сифати баланди табу нашрӣ ба чоп расонда шудааст. ҳоло мо бо 54 корхонаи истеҳсолкунандаи маҳсулоти сохтмони ватанӣ ҳамкориро баромондаем ки дар умум 1200 номгӯи маҳсулоти сохтмонӣ яъне ба қайд гирифта шудааст. ҳамин гуна соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ ба иқтисодиёти давлат ва соҳибкорони он вобастагии зиёде дорад ва масъалаи нархгузорӣ дар он бо тадриҷ афзун мешавад. бинобар ин зарур аст ки шумораи корхонаҳои истеҳсолии масолиҳи сохтмонӣ афзоиш дода шавад ва масолиҳи сохтмоние истеҳсол гардад ки он дар бозор рақобатнок ва ба стандартҳои замони имрӯза ҷавобгӯ бошад. дар сурати набудани коргоҳҳои истеҳсолии маҳсулоти воридотивазкунанда ҳаҷми воридоти масолиҳи сохтмонӣ ва нархи корҳои сохтмонӣ ба тамоюли зиёдшавӣ рӯ меорад.